ҳадияи фонди хайриявии Музаффар дар оғози соли нави таҳсил хонандагон ва омӯзгорони муассисаи таҳсилоти умумии рақами 141 шаҳраки Шарораи Ҳисорро интизор аст. Табдил додани як мавзеи фарсуда ба мактаби тозаю озода. Акнун танҳо мебояд вориди синфхонаҳо шуду аз ин шароити созгор баҳра бурд. вақте ки мо дарёфтем ки мактаб дар ҳолати қарор дорад ки таъмирталаб аст ва хуб кӯшиш кардем ки дасти ёрӣ дароз кунем ва имрӯз хушбахтона дар тӯли 6 моҳ ҳамкорони мо кори хеле назаррасро ба анҷом расонданд ва мактабро пурра аз таъмир гузаронданд ва хурсандиовар аст ки мо системаи гармидиҳии ин мактабро пурра аз нав кардем. бачаҳо нафаси озод намекашиданд. мебинем ки як гармидиҳии озодана гузаронданд ва ман бисёр аз ин хурсандам. солҳои дороз дар мактаб амин пешгоҳии вай кумури буд ки мактаб фақат симфхона дуд мекарду симфҳо дарсҳо хуб намегузашт. зимистони иҷа хунук буд. ҳамин мо ҳамин чизоро дидем, не ки раҳмат ба ҳамин акам ки ба ҳамиё ки ҳамин дар ҳамин маҳаллаи мо хизмат карданд. ҳама симхонаҳо тозаву озода, яъне хеле тағйиротҳо ба вуҷуд омадааст. акнун мо метавонем аз моҳи сентябр дар ин ҷо таҳсилро идома диҳем бо баҳои хубу аъло. дар баробари ин синфхонаҳо, хонаи муаллимон, китобхона ва дигар ҳуҷраҳои кории таъмири асосӣ дида бо мебелу таҷҳизоти нав таъмин карда шуданд. ба симфонаҳои барҳаво медароям, тозаи озода медароям ва чӣ гӯям ҷаҳон вай мегирам, қувват мегирам. ба ҳамин синни сол нигоҳ накардам. ман мехоҳам ҳоли дар ҳамин муассиса чанд соли дигар кор кунам. бо ташаббуси хайрхоҳони фонд ҷои фарши сементиро дар 7 синфхона тахтафарш гирифт ки барои саломатӣ ва пешгирӣ аз ҳар гуна бемориҳо муҳим аст. шароити беҳтарӣ шуд ки мо метавонем дар мактаб озод кор кунем ва ба хонандагон саводи хубтар бидиҳем, чунки мактаб имрӯза шароити беҳтаре дошт нисбат ба аввалаш. дар даромадгоҳи бино зинаҳои панҷарадор сохта дару тирезаҳо таъмиру босозӣ ва рангубор шуданд. системаи таъмини барқ дар ҳама синфхонаҳо, хонаи муаллимон, китобхона ва ҳамаи биноҳои ёрирасон аз нав эҳё карда шуд. ҳама коре ки мо мекунем ба хотири ҳамин кӯдакон аст ва кӯдакон албатта бояд дар шароити хуб таҳсил кунанд, бояд бо сифати хуб таҳсил кунанд ва ногуфта намонад ки мо ҳамасола дар шаҳраки Шарора иқдомҳои хайриявӣ зиёд мегузаронем ва яке аз иқдомҳои мо дастгирӣ кардани талабаҳое ки бори аввал ба синфи 1 мераванд. ёдрас мешавем ки бинои ин муассисаи таълимӣ ҳанӯз соли 1990 сохта шуда, солҳои аввал ҳамчун боғчаи кӯдакон истифода мешуд. аз соли 2007 ба баъд ин бино ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ табдил дода шуда, дар он 640 хонанда таълиму тарбия мегирад. ин аксҳо 6 моҳ қабл аз ҷониби ҳамкоронамон ба навор гирифта шуданд. имрӯз бошад хонандагон бо ба бар намудани либосҳои идона ба саҳни мактаб баромада ин рӯзи фараҳбахшро бо қироати шеърҳо ва рақсу шодмонӣ истиқбол мегиранд. ба таъкиди намояндагони фонд, ин тасмими бунёдӣ ба рушди сифати таҳсилот ва аз барнамоии донишҳо заминаи воқеӣ фароҳам хоҳад овард. ҳамзамон ба қисме аз хонандагони синфҳои ибтидоӣ ҷузвдон ва дигар лавозимоти дарсӣ тақдим карда шуд. миннатдории худамро ҳамчун волидайн, ҳамчун омӯзгор, аз номи ҳамаи волидайн ва омӯзгорони ин муассиса ба фонди хайриявии Музаффар миннатдории худро мерасонам. бояд барои беҳтар кардани шароити кӯдакон бетараф набошанд. бояд ки ҳатман бо мактаб ҳамкорӣ кунанд, чунки масъалаҳои таълиму тарбия на танҳо масъулияти мактаб аст ва танҳо бо дастгирии якдигар, бо ҳамкории зич мо метавонем ба мақсадҳои бениҳоят баланди худ ноил шавем. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор ба ташаббускорони иқдом ва омӯзгорони фаъол сипосномаҳо тақдим намуданд. бояд қайд намуд ки фонди мазкур бе ҷалби сармояҳои хориҷӣ ва танҳо аз ҳисоби дастгирии соҳибкорони ватанӣ фаъолияташро пеш бурда, ҳадафи асосии он кам кардани сатҳи камбизоатӣ ва ёрии ройгон расонидан ба қишрҳои ниёзманди ҷомеа мебошад.